Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 25 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 156 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 13 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошуна иборат аст. ремонт дорад хона, об, свет, канализатсия шаҳрӣ, техпаспортам дорад дом, ҳуҷҷатош 100%, срочно фурӯхта мешавад. аз роҳи калон ҳамаги 500 метр дур мебошад. дар тарафҳои Зарафшон, Чойра Булоқда нархаш бошад 100 000 сомонӣ ва рақамое ки дар рӯи экран дидестен рақамои агентства мебошад. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои советӣ ҷойгир аст ва қарор аст дар автовокзал Пахтакорда. худи дом советӣ кирпични мебошад, 3 этажа, документош 100% ва рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен ирам рақамҳои риэлторай, лекин хоҳиш мекунад ки фақат нависен дар Viber ё ки имо любой вақта ҷавобтон мета, занг назанед. хоҳиш мекунад. нархи хона бошад 155 000 сомонӣ дар шаҳри Хуҷанд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар цоколни этаж қарор аст. цоколни этаж ин полуподвал, яъне таги якум этажи бинои новостройка ба ҳисоб меравад ва қарор аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне 2 телевизор, кондитсионер, пилисос, холодильник, микроволновка, электрочайник, стиральная машина автомат ва боз дигар чизҳоям. ремонти нав дорад ва ҳамаи квартира тёпли пол дорад. нархи хона 220 000 сомонӣ, арзонам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. ва бародаро, чӣ комментария ки дар пештара навор нависагӣ биден, ҳамаша ман хондум ва дар онҷа як хоҳиш буд ки аз 10 ошуна боло бошад дар шаҳри Душанбе. марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ ира ба ҳазур метавонем ба ду хонага табдил тиен. дар 11 ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошуна иборат аст. ду подъезд дорад дом ва қариб ки тайёра. ин суратҳои камтар пештараша ҳозир қариб ки тайёра, фасадшам нимша задагианд ва дом сари роҳай. нархаш бошад 215 000 сомонӣ мебошад. қарор аст дар Испечак, ҳамин назди масҷиди Мехкалон, 112 микрорайонда. хона бе ремонтай коробка. ва касе ки надонад 112 микрорайонда куҷояй, ҳамин пеш ай Зарафшон саршавӣ 112 микрорайон мешавад ки дар уҷа масҷиди Мехкалонай, қуртобхонаи Нур, Олим, таг 112 микрорайонда 82 микрорайонай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. як хонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошуна иборат аст. хона коробкая бе ремонт ва қарор аст назди телестудияи ТЭЦ. нархи хона 165 000 сомонӣ мебошад.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 2 дар хона 6 сотиқ замин аз круговои шаҳло 3 километр дуртар мебошад. Нархаш 170 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. аз Садбарг яъне маркази шаҳри Душанбе хоҳиш кардан. дар Садбарг мутаассифона хонаҳо нархошон беҳад баланда, лекин камтар аз Садбарг болотар, яъне 3 остановка болотар повороти аэропорта. ваям ҷои хубай, нархош камтар, поёнтарай. Марҳамат, як хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ, яъне ки ира шумо метавонед ба 2 хонага табдил тиҳен. дар 11-ум ошонаи бинои новостройка, худи бино аз 14 ошона иборат аст ва қарор аст дар территорияи повороти аэропорт калсивои сеюм база, яъне худи Садбарг 3 остановка болотар, хона бе ремонтай ва айни ҳол сохтмони дом рафтестай. нархаш бошад 205 000 сомонӣ бо арзонам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб 2 хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ, худи бино аз 4 ошона иборат аст. хонара ремонтиш миёна дар 10-ум микрорайон қарор аст, назди бозор, садик, мактаб, роддом ҳамаи чӣ дар наздикишай. алиш мешавад ба хонаи заминӣ ва боз арзонам мешавад. нархаш 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 2 хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад, лекин мутаассифона суръатҳои дарунаш нестай. пеши больницаи инфексионида қарор аст ва балконшам як хона карда мешавад. 7 ба 2.5 балконаш 3 хонага яъне хона метавонад шавад. пеши ВКДи шаҳри Ҳисорда қарор аст. ВКД яъне вазорати корҳои дохилӣ. соҳибаш мегӯяд ки ҳамин медарӯи зиндагӣ мекунӣ. нархаш 189 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. аз Мардон хоҳиш кардан ин яке аз арзонтарин вариант дар тарафҳои Мардон. 2 хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 2-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона бе ремонтай, коробка, повороти кооператор назди коммерческий институт. худи дом 16 ошонага мешавад. айни ҳол сохтмонаш рафтеста дар 7-ум ошонаҳай. то сентябри соли 2022 дома месупоранд. соҳибаш да срочна сум дар корай. нархи хона 214 000 сомонӣ ва боз ҳамин соҳиби ҳамин хона ятаи дига хона дорад дар ҳамин ошона. вай аллакай 66 квадрат мебошад ва соҳибаш мегӯяд ки агар занг занену телефон нохост куштагӣ бошад, дар WhatsApp нависен. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. 2 хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка, худи бино аз 7 ошона иборат аст ва қарор аст дар 4-ум микрорайони шаҳри Турсунзода. хона ремонти нав дорад ва соҳибаш мегӯяд ки занг занед, боз маслиҳат мешавад. ҳама шароит дора бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 12 ошона иборат аст ва қарор аст пушти цирк.
хона да кондитсионер, стиралка, шифонер, спальни да 2 шифонер барои либос ҳастай. нархи хона $38,000 мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорам. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Устошамс. Посёлкаи Навай 8 сотиқ замин, 14 хона, 2 подвал, криша фигурнияй ва на ремонтай, дарунуштай. Як хонаш қатъии калидор ремонт, полни шкатур стяжка кардагиай, лестница кардагиай ва буғчаам кардагиай. Об ҳаст, айни ҳол зиндагӣ кардестам. Мега соҳибаш зиндагӣ кардан мешавад. алишиам мешавад ба сексия ва фурӯхта мешавад бо нархи 155,000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.